салом дӯстони азиз, тамошобинони гиромии шабакаи Тоҷфарм. Некрӯз Ниёзов кушта шуд ё даргузашт? Дар шарҳҳое ки оид ба кушта шудани овозхон Некрӯз Ниёзов бисёриҳо навиштанд, савол гузоштанд ки чаро мо онро кушта шуд гуфтем. хуб биёед инҷо ба ин масъала аз наздик назар мекунем. дар ифодаи тасвири ҳолати марг баҳсҳо дар забони тоҷикӣ воқеан ҳам хеле зиёд аст. аслан марг ин анҷоми зиндагӣ аст ва албатта ба бовари мо марг азалист ва он ба тақдир сахт вобастагӣ дорад. аммо дар зиндагии мо он дар чанд шакл сурат мегирад. аввал марги табиӣ, марге ки касе ба он гунаҳгор нест. ин ҳолатро ҳам дар забони тоҷикӣ мо бо ибораҳои гуногун ифода мекунем. барои мисол, даргузашт, аз олам чашм пӯшид, аз дунё гузашт, моро тарк гуфт, гузашт, фавтид, мурд, ба олами хомӯшон рафт, бо худо пайваст, ба ҳақ пайваст, ҷон ба ҷонофарин супурд, паймонааш пур шуд, дуньёро падруд гуфт. ин ифодаҳоро мо дар баёни ба вуҷуд омадани марг истифода мебарем. аслан ифодаҳои мазкур оид ба маргҳое мегӯянд ки бо сабаби беморӣ, нобаҳангом ва ё бо сабаби солмандӣ ба вуҷуд меоянд. аммо агар ҳодисае сарсанад мисли ҳодисаҳои табиӣ, яъне заминларза, омадани сел, фаромадани тарма, фаромадани сангпораҳо аз кӯҳ, ярч, яъне вақте ки як қисми адир канда мешавад, сӯхтор ки одатан бо сабабҳои маъмул, яъне дар натиҷаи расиши ноқилҳо ба вуҷуд меояд. дар ин маврид агар нафаре фавтад, гуфтан мумкин аст ки ба ҳалокат расид. яъне дар натиҷаи ҳамин ҳодиса ба ҳалокат расид, ҷонашро аз даст дод. чунки дар ин маврид нафари аввал ҳам ба марги иҷборӣ рӯбарӯ шуда бошад ҳам, аммо ба он одамони дигар ба восита гунаҳгор нестанд. ҳарчанд барои пешгирии аксари ҳодисаҳо масъулин бояд чораҳо андешанд, аммо ин амали онҳо чун хунукназарӣ баҳо дода мешавад, ки ба марги одамон сабаб мешавад. акнун дар мавриди кушта шудан, дар ҳоле онро гуфтан мумкин аст ки агар сабаби марги як нафар шахси дигар бошад, ки аз беэҳтиётӣ ё қасдан ба ин амал даст задааст. ин кадом ҳолат аст? вақте ҷинояткоре қурбониро бо корд ё ашёи буранда ба қатл мерасонад, мепаронад, ба дор мекашад, мезанад, буғӣ мекунад, аз баландӣ тела мекунад, бо мошинаш мезанад, заҳр медиҳад ва дигар амалҳои ба ин монандро иҷро мекунад, ки боис ба марги нафари дуввум мешавад. инро кушта шудан мегӯянд, яъне қурбонӣ кушта мешавад. дар ин ҳолат қотил вақте гуноҳаш дар суд исбот мешавад, бояд ҳатман ба ҷавобгарӣ кашида шавад. дар мисоли худкушӣ бошад, агар нафаре қасд ба ҷони худ кард, ин ҳам худкушӣ аст. аммо агар касе ҳангоми наҷоти нафаре ки худро ба дарьё бо мақсади худкушӣ андохтааст мефафтад, ӯ ба ҳалокат мерасад. яъне ҳангоми наҷоти духтаре ки қасди худкушӣ дошт, шаҳрванд фалонӣ ба ҳалокат расид гуфтан мумкин аст. аслан исботи ин ҳодиса, ки дар беморхона бемор бо сабаби беморӣ фавтидааст ё аз беэҳтиётӣ кушта шудааст, хеле душвор аст. чунки баъзан хешу табор ба он боваранд ки пайвандашон дар беморхона кушта шуд. духтурон мегӯянд ки ӯ бо сабаби марги худаш мурд, чунки зоҳиран беморро хешу табор худашон ба беморхона меоранд. дар ин сурат, агар мисли кишварҳои хориҷӣ фарҳанги ташхиси мушикофона дар Тоҷикистон роиҷ мебуд, ин чизро ошкор карда мешуд. аммо азбаски хешу табор одатан зидди экспертизаҳои тиббӣ баъд аз марг ҳастанд, ин ҳолатҳо нокушода боқӣ мемонанд. агар ба мавриди ҳодисае ки ба сари Некрӯз Ниёзов омад баргардем, тарзи дурусти баёни ин ҳодиса кушта шуд гуфтан аст. агар ба эҷодиёти ӯ нигарем, эҳсос карда мешавад ки ӯ дар бораи марг зиёд месурдааст. ба ҳар сурат аз марг ҷои гурез нест ва барои аз он натарсидан арзишманд бояд зист. мисле ки баъд аз маргат ту хандон бишавӣ, дигарон гирён. аммо бо ин вуҷуд ҳеҷ кас ҳақ надорад нафареро аз ҳаёт худсарона маҳрум созад. куштор ҳам дар доираи қонунҳои амалишаванда ва ҳам меъёрҳои динӣ ҷинояте сангину нобахшиданӣ ва қотилон бояд дар ҳар дунё ба ҷавобгарӣ кашида шаванд.